салом бинандагони хабар-тиҷӣ, умедворам ҳаматан сеҳату саломат ҳастед. имрӯз ман мехостам ба шумо бигӯям, ки чӣ хел бо тарзи арзон рафтан ба хона ба ватан баргаштан, яъне 40,000 нею 25,000 кутӣ меравед ба хона мерасед. аз Русия тавассути Узбекистон ва Қирғизистон ба хона баргаштан ба муҳоҷирони мо нисбат ба парвози мустақим аз шаҳрҳои Русия ба Душанбе 15,000 рубл шумо фоида мекунед. 15,000 рубл камтар мебошад. ҳамин тариқ арзиши чипта барои парвозҳои ҳавопоймо Salmon Air Москав Душанбе 395 евро ҳозир аст, дар ҳоле ки парвозҳо ба шаҳри Ӯзбекистон ва Қирғизистон хеле арзонтар аст. арзиши чипта аз шаҳрҳои Русия ба Самарқанд 25,000 рублро ташкил медиҳад. хай 25,000 мехаред ва тоҷикон бояд ба расӣ такси ба метед 1000 ё 1500 рубл. хай 26-27,000 мералтад пардохт, аммо он ҳанӯз ҳам назар ба парвоз шаҳрвандони Тоҷикистон, ки тавассути ширкатҳои ҳавопаймои Русия ба Қирғизистон ворид мешаванд, аз шаҳри Оши Қирғизистон ба Хуҷанд 150 то 200 сомонӣ метед. рост аз Ош то Хуҷанд мебарад. тамом ҳамин кити 27,000 кити хона медаред шумо. ҳамин тариқ парвозҳо ба Ӯзбекистон Қирғизистон пас аз бозгашти муҳоҷирон кори тоҷик аз Русия 8 то 15,000 рубл арзонтар мешавад. роҳбарияти ширкати Salmon Air гарон будани чиптаҳоро шаҳр дод, ки аз Тоҷикистон самолёт холӣ мепарад, аз ин ҷо пур меравад. барои ҳамон ин билет ҳозир ҳамахи гаронтар шудагӣ. хаб барои чӣ дигар Ӯзбекистон арзон, Қирғизистон арзон, именно Тоҷикистон қимат? барои чӣ? ҳатман нависед дар комментария.